салом ба кулли ҳаводорони сомонаи ютуб. гӯш кунем бародаро, хоҳарони азиз, ака мавқа эксперт нестам ба значоксозӣ, на ки ба ҳар ҳол мегӯм ки ба кадом программа бисозен ва ба кадом чӣ хел бисозен каме барои шумо маълумот метавам. Сарлавҳа бародаро, iPlay Market ҳаматон медонен. iPlay Market скачат мекунен. Пискарт инами дар рӯи экрани ма дидестен, ина пискарт ҳарфи п нависондагай. Ма силкаи ҳамира дар описани дар комментария мемонам дар кошотон. Ҳами ҳарфи п-ра пискарта меҷиқем бародаро. хайҷака ма бисёр чиё дорум. Баъдан поёнда плюсикай, ҳами плюсика меҷиқен. баъдан дар бари боло все фото мега. И фотографияе ки шумо кардагиен ҳамоай. Поёнашда видеоай. Иҷада видеотона меша иҷа монтаж кинену, мана ки ай намекунам. Фото ба иҷада рамка дора, мисол инҷа пустои ини хеле свет фон дора, айни ҷо метавонӣ мисол хай истифода барӣ. Ҳозир мо значок барои видео тайёр мекунем. Все видеора меҷиқем бародаро. Ма иҷа хай кино мепартом, аҳамият натен. Масалан медонед чӣ масалан? Хайна меоем, айнам иҷа як папкаи холиро айнам хе мегирем. Иҷа хай инакдар реклама мета, рекламараш дад мекунем, тарафи дасти чапда стрелкаи меҷиқем. Хай ёра хитон мефаҳмин. Баъдан бародаро, инам хе калон экран мебуроя. Ай тарафи дасти чап сурати коронай голд, ба ин тарафашда инструмента меҷиқен. Тарафи дасти чапда абрезатай, ҳами абрезата меҷиқен. ҳамира ай углуш меорен, ҷои дар коритонда мемонен анам хел. Анамиқа размер. Иқа размерда намеша значок сохта. Иқада намеша сохта бародаро. Анамиқа размер бигирен, инамиқа. Иниқа меша уҷада чӣ меояд, на ки анамиқа беҳтарай. Анамиқа мегирем бародаро, болода тарафи дасти рост стрелкара меҷиқем. Баъдан боз ҳамиҷа омадем. Ҳамиҷаро инихе мекашем. Дар иҷа гуфтагиае ки добавить фото. Агар шумо фото, яъне акс добавить кардани бошен, сурати фоторо добавить мекунен ва баъдан бародаро, ана инамиҷада мисол инами сурати мара добавить мекунӣ. Ина мисол инами значока мисол гуфтесам. Хай иш сурати майда будай, ҳозир ман сурати калон ба шуморо нишон метиём бародаро. ҳозир ягон одамеро монам ки ина мисол бобои ҳоҷира эшона нишон метем. Ина бародаро дар инамиҷа мисол майда мекунӣ, калон мекунӣ, параша меорӣ, инам тарӣ. Хай чанқе ки шумо дар кора инамита мемонӣ. Баъдан ана добавить фоторо бо меҷиқӣ. Хай мисол ин ира мемонӣ охи инамихе майда мекунӣ экрана мисол ита мекунӣ исниша мекашӣ, усуша мекашӣ. Инамихе значок меша. Хай ки албе подробни хушрӯб монем да. Хушрӯб албе ягон чӣ ёфт мешава. Хай ана мисол ни кира мемонем, ин ҳайталира. Инами значок шид бародаро. Шумо метавонед амира регировка кунен, майда кунен, калон кунен, чанд нафар бимонен, ё ки ниҷа мемонен, бо ай пеш мемонен. Осонакай. Инамихе бародаро. Инамихе мемонен. Тамом. Ё ки инахе калон мекунен. Ана баъдан иҷада текст дора. Текста меҷиқӣ, метавонӣ иҷа ҳарф бинависӣ мисол. Ина мисол менависонӣ ки обунашен. Ака ман ҳамихе нависондесам. Калон мекунӣ, майда мекунӣ, меорӣ дар ҷое мемонӣ. Поёнда свет дора, света меҷиқӣ. Инҷада мисол рангша интихоб мекунӣ, чӣ хеле дар курайта. Баъдан бо ҳамира меҷиқӣ. Номери телефон монда меша, смайлик монда меша, ҳама чӣ монда меша бародаро. Ай шрифт боша, иҷада ҳарфа интихоб мекунен. Мисол инамихе чиёи ҳарфо дига меша. Шрифт меган, чӣ меган, ҳарфоро калону майда карочи. Инамихе интихоб мекунем бародаро.
хай нами хел каме маълумот додумтон ина бибинен. Паноҳтон ба худо. Хай ҳамата худованд нигаҳбон боша. баъд болода значока меҷиқӣ, бода стрелкара як бор меҷиқӣ, болода стрелкара отказ омадагиай меҷиқӣ, поёнда сохранить мебурора. Сохранита меҷиқӣ, сохранить фото настройства мега. Инамира меҷиқӣ, мисол бо ошибка буга болода икса меҷиқӣ, гатовара меҷиқӣ, тамом. баъдан бародаро YouTube медироем. Инаминҷода YouTube медироем. баъдан инаминҷода творческий студияра меҷиқем. Инаминҷода чӣ видеое ки мефорамона, ҳамин видеора торшда якта мезанем, кадом видеотона значок шаҳлиш кинен. баъд сурати қалама меҷиқен, боз сурати қалама меҷиқен. Инаминҷа интихоб мекунен. поёнда сета акс мебурора, ай аксҳои ҳамун видеотон. Аямио якташа интихоб мекунен. Ина мисол намира мегирем, инҷа дига шид. Сиёҳа мегирем, сиёҳ шид. Агар нафоратон, инаминҷа мегирен, изменит мекунен. Изменита як бор меҷиқен бародаро. баъдан мебиёен инами сурата мемонен. Инами сурате ки тайёр кардем. Ина дидӣ чӣ хушрӯ омад. баъдан вибрата меҷиқем, сохранит мешава. Инами хеле бародарҷоно. боқӣ ҳамата худованд нигаҳбон боша. То видеои оянда сар баланд бошен.